акнун дӯстони азиз, мо аз бохти Сайҷалол ба рақобати Комроншоҳи Устобирён бо рақибаш аз Эстония мегузарем. Акалҷо Лайт паҳлавонест ки охирон маротиба он қадар дар баробари паҳлавони тоҷик яъне дастболо шуда буд ва ҳоло шояд қасос барои гирифтани он бохт бошад барои Комроншоҳи Устопирён. ин паҳлавони тоҷик пироҳани сафед ба бар кардааст ва рақиби ӯ бошад бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. ҳоло қувваҳо баробар ҳастанд. Акалҷо Лайт Комронро мехоҳад ки наздиктар орад ва худро муваффақ гардонад. Аклайн Акалҷо Лайт паҳлавон аз Эстония аст. дар муқобили Комроншоҳи Устопирён гӯштин мегирад. бибинед ҳоло Комроншоҳ рақибро мехоҳад аз маркази майдон шояд берун бардорад ва барои иҷро анҷом додани усул бояд кӯшиш кунад. фосила наздиктар гирифтанд ва ҳолатҳои хубро имконияти зебо аст барои Комроншоҳ, вагарна ин дигар бо чунин шакл гӯштин гирифтан бо ин паҳлавони эстонӣ фақат бурдро талабгор аст. оҳо Евгений Рахлин довар аст Россия барои паҳлавони Эстония аввалин шидоро нишон медиҳад. ғайри қоида доштед. Илчанинов мегӯяд дастро гир барои Комроншоҳ маслиҳат медададу садои Илчанинов дар инҷо бисёр ҳам баланд аст. Рахлин бошад инобат назорат дорад Комроншоҳ бисёр ҳам усули маъруф ё техникаи баланди ӯчиматиро ба кор бурдани аст. рақиб аз маркази майдон дуртар мешавад. ҳоло бибинед дубора акнун рақиб низ ба ин усул гузариш мекунад. на ҳанӯз вақт кофӣ аст. ин дуюм бора аст ки паҳлавони Эстония аз минтақаи зард берун мешавад. оҳо баръакси ҳол контр ҳуҷум мегӯянд аз ҷониби паҳлавони аммо шидои дуюмро шояд барои паҳлавони Эстония нишон диҳад. инҷо базаре набуд, фақат паҳлӯе буд ки Аклайн дасташ лаб бардошта бошад. шояд ҳоло Рахлин муайян мекунад ки ин гӯштин идома меёбад ё манъ мешавад. дар ҳолати манъ шудани гӯштин пас Комроншоҳ ба давраҳои минбаъда роҳ меёбад. аммо на, паҳлавони эстонӣ мегӯяд ки ман гӯштин мегирам. Рахлин ҳанӯз мунтазир аст ки ҳайати доварони болоӣ чӣ ишора мекунанд. довари Комроншоҳ шидои дуюмро барои паҳлавони Эстония аст минтақаи зард берун шудан довари марказ нишон медиҳад. фаъол бошед. ҳоло акнун имконияти Комроншоҳ барои бурд хубтар аст. фақат дасту бозу гирифтанд. мо баъд аз чанд лаҳзае ки аз чанд маротиба гуфтем Комроншоҳ ба хоби ғафлат рафтааст. шояд ин навбат бедор шуда бошад ва ҳуҷум ҳам кунад. бибинед ҳоло бисёр ҳам аз мурак акнун ҷуброн кард. қасос хуб гирифта шуд. Комроншоҳ ба давраи минбаъда роҳ ёфт. дӯстони азиз, акнун умед ба ҳамин Комроншоҳ аст ки давраҳои минбаъда чӣ гӯштин мегирад. бисёр ҳам усули зебо, ачиматаи бисёр ҳам тоза ва хеле ҳам ҷолиб. як пирӯзӣ, аллакай аввалин пирӯзӣ аст дар рӯзи сеюми гранд-слами Дюсселдорф. Next.